ҳаматон ба салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз 24 сентябри 2023 нархҳои сабзи пиёз картошкаро мефаҳмем чанд пулӣ шуда истодааст. аз шумо хоҳиш мекунам ки як рекламаро тамошо кунед, баъд аз нарху наво бо хабар гардед дӯстон. шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ санҷар медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои санкт петербург ва москваи федератсияи русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас санҷар медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия санҷар медиа боз ҳам зеботар мегузарад. ассалому алейкум, шумо назме? апа ман интернет ба сиём кардам, шумо намегирам, ин нарху навоя. пиёз чанд пули шуд апа? Пиёз 4 кило. 10 сомон ба 4 кило дӯстони азиз. Сабзи чи? 23 кило. Пиёз 4 кило даваҷи. Картошка чи ука? 4 кило. 4 кило. ин ҳар душ яхе мекал нумайда? Кал нумайда нархаш яхел. раҳмати калом шумо ба барори ко. санҷар медиа нависаги англисиya. Assalomu alaykum. Шумо назм кадурсизми? Сабзиҳо чанд шуда па? Дава 2 кило арзон шуд. Дава 2 кило арзон шуд. Картошка чи апа? Картошка ham 4 kilo dodam. Qachon ham? Yeşil zardani ki? Yeşil zarda. Mana bala. İspa 4 kilo. İspa 4 kilo. Dava 2 kilo. Assalomu alaykum apa, şumo nazmi? Ey şumo chun ne shuda pa kartoshka mayda. Nima shimo namigiram apa? Men faqat kartoshka-yu sabziga girsudiyam. 2 kilo das. Maydash chi? Chili shishi nima? 2 kilo das. 2 kilo. 2 kilo desadilar. Hay do'stini aziz. خیلی که دیده ایستادهتون نگیر برای می سبب میخوام ویدیو کم برآمدن میگیره مینوتاش. به همه شمایان یک جان تشکر زیاد که وقتی خود را دریغ نداشته تماشا کردید.